Президенти Беларусь Александр Лукашенко мегӯяд ба тақсими қудрат ва тағйири конституцияи ин кишвар омода аст, вале фишори эътирозгаронро қабул надорад. Сиёсатмадори мухолифи ҳукумати Беларусь Светлана Тихановская гуфт, ӯ омода аст ки масъулияти раҳбарии кишварро бар дӯш гирифта чорчӯби қонунӣ барои баргузории интихоботи нав ва одилонаи президентиро фароҳам орад. Я готова принять на себя ответственность и выступить. Ман омодаам дар ин давра ҳамчун пешвои миллат масъулиятро бар дӯш гирам, то кишвар ором шавад, то ин ки мо ҳамаи маҳбусони сиёсиро озод кунем ва ба зудтарин фурсат заминаи қонунӣ ва шароити интихоботи нави президентиро фароҳам орем. И условия для организации новых президентских выборов. Светлана Тихановская ваъда додааст ки агар афсарони ҳифзи ҳуқуқу тартибот аз пуштибонии ҳукумати Лукашенко даст кашанд, аъмоли пешини онҳо ҳафв мешавад. Рӯзи 17 август дар Беларусь рӯзи корпоратоии умумии миллӣ эълом шудааст. Пештар як қатор ширкатҳо дар саросари Беларусь эълом карданд ки дар он ширкат меварзанд. Ширкатдорони корпоратоии саросарӣ баргузории интихоботи нав, роҳ ёфтани тамоми номзадҳо ба он, озод кардани маҳбусони сиёсӣ ва истеъфои онҳоеро талаб доранд ки дар хушунатҳо алайҳи эътирозгарон масъул мебошанд.